Алейкум бародарҷоно, ҳозираш дамо ҳами қакадем чӣ хеле ки хито мебине рӯзи ид ваъда кардем ов мерезай на рӯзи ид ов рехтестай ҳамира ма кардам яке ай дига турбаи ова гирифтем скважини хидмон корш давом дорад ин ове ки мо бировардагем вай ай дига овай бародаро мо ай дига турба гирифтагем ове ки мо бировардем скважини хидмон ҳозир имрӯз ай сабаби идай кор накардесям то динара кор кардан ана иншааллоҳ умедворем ки и овам мебурорем иди ҳаматон муборак иди саиди фитр читон гуфтаним шероина сабр кинен нашод и овам видеоша мебинен иншааллоҳ боқи сарбаланд хонаобод зинда ва саломат лайк подписатся комментарияҳои хуб подилится фаромӯш накунен мо ваъда карда будем ки рӯзи ид бояд ои мо реза фарқ надора ягиҷо буд мо гирифтем ина рӯзи ид ои мо рехтеста беҳтарин ов мазаш хелака бени бояд ои хуб догу бошен ки ҳами ои мо то ҳама ҷоя рава